подписчиков нигоҳ кунем бо як грандиозни аксия дига дар мағозаи Миҷгона 280 сомоно худиёи дароза. Бо як гап занем дар борашон нархҳои пешина 280 ҳозира чанде? нархҳои пешина 280 сомон мо оптои медодем 300 сомон донада будан ба хотире ки кам мондагӣ ҳам ай пеш ки вай астай чӣ мегӯянд соли нав астай новогодний каде аксия мехоҳам ки тамоми модарон дар ин рӯзи соли нав ҳам хушрӯ пӯшанд озода нигоҳ кунем як ҷо ки биромадан вай танқиси аз надоштани либос накашанд ба ҳамин хотир ман ҳамеша фикр кардам ки бениҳоят дар комментарияҳои хуб навистанд мардум ана бениҳоят вай кардан чӣ мегӯянд барои аксияи кардагӣ миннатдорӣ кардан албатта рост фикр кардам ки бо як аксияи дигар намахе сартим рӯзи панҷшанбе нигоҳ накардем имрӯза сар додем ҳамчун пештар ҳамчун зудтар чанд сомон 280 сомон офтобиш буд интересно да ҳама дози интересе мардум гӯш доранд ки мо чӣ мегем 80 сомон вау қарсак занем одамои пушти ман духтарако 80 сомон 80 сомон худиёи дароз ин нарх нест ҳозир турко мана бинан меган ин духтар девона шуда албатта ҳамин размер ҳаст ай размери 38 пуш то размери 54 пуш ина меҳосида дар танаи ман ай ҳама калон шай ина нигоҳ кунед духтаро чӣ хушрӯй дарозиш дарозай пахтагӣ беҳад моли хубай турецки тоза духтаро качествода гарантия астай доставка низ доранд ай пеш нишонтия диден духтаро турецки тоза суроға бозори корвон 10 дарвоза 3 магазин Миҷгона инстаграмшон Закия Бьютик ватсапшон боша дар рӯи экранай маълумоти бештара бо ай ватсапа мегиред сурат напурсай хоҳиш мекунад духтаро Миҷгона мегӯяд хе скриншот карда рӯи кунед закасно рӯи мекунад ду намудай ҳам дорем пешиш бандор ҳам дорем пешиш бебанд нигоҳ кунед духтаро мутарахи доштам бебанда духтаро 80 сомонӣ рангош қати ина ҳамаи рангош ранги сиёҳ ҳам дорад духтарако як клиентошон омадаги харид кардестан шудан да танашон дидан бениҳоят хубай моли беҳтарин яъне боварӣ дорам ки модарои меҳрубон ва апаву хоҳаро мегиранд ҳама вақт дар ҳаққи ман дуои нек мекунанд иншаллоҳ бай подписчико нигоҳ кунед танаи Миҷгона да ҷемпри фасон офтоб ай дига тараф биромад мегон чӣ боша чанд сум боша ино 450 сум будан ба хоҳиши модаро ва хоҳаро ки мехостанд чизе дароз мо аксия кунем ба ҳамин хотир мо як хулоса омадем ки анами ҷемпри бренда ҳозир ҳамаи ҷода ҳамаи фирмаҳо магазинҳо ҳамина реклама мекунанд ба ҳамин хотир мо ҳамина да як хулоса омадем ки супер распродажа кунем ай 450 сомон 200 сомон ва духтаро қарсак занем сета рангш мондагиай сиёҳ сери бежве моли туркияй умуман ман бори ӯзбекистон надорам моли туркияй кадоме ки хоҳишманда дар ватсап нависа доставка дорем ҷое ки маҳбубай гап занам салом дӯсти азиз мехоҳӣ дар ширкати бонуфузтарини Корея дар хона нишаста тариқи телефон кор ва фаъолият намоӣ пас ширкати Атоми маҳз барои шумост дар ин ширкат шумо аз маҳсулоти сифати аввалиндараҷа истифода мебаред ва музди хуб ба даст меоред шароити кор бениҳоят осон аст хариди маҷбурии ҳармоҳа нест дар 6 моҳ шумо як маротиба ба маблағи 250 сомонӣ харид мекунед балҳои шумо ҳеҷ гоҳ намесӯзад шумо аз зинаҳои корӣ намеафтед фақат ба пеш ҳаракат мекунед маҳсулотҳои ширкат на танҳо ороишӣ мебошанд балки дору витамин ва дигар маҳсулотҳои табобатӣ аз ҷумла маҳсулотҳо барои табобати бемории диабети қанд витилиго псориаз барои шахсоне ки мехоҳанд вазни худро кам кунанд ё ин ки резиши мӯи худро қатъ кунанд ва ғайраҳо ширкат дорои сертификати ҳалол ва GMP мебошад яъне стандарти байналмилалӣ дошта музди кор бениҳоят баланд аст барои маълумоти бештар бо мо ба тамос шавед